Бародарон азиз, савдо шудааст. 1020 сомон. 1020 сомон харидааст. Ана бародарон азиз, гӯсфандо баррачо ино 900 сомонӣ буданд. Ҳамаш як нарх 900. Ана инош 1000 сумӣ. 1000 сум мега. Якта калона 1200 сум мега. 1200. Ipingiz kerak emas Fayzullo. Ана бародарон азиз, 1600 сум. 1600 мега. Бозор 1200 сум нарх кард. Ина 1700, 1400 сум бозор нарх кард. 22 kami bor. Ана 2200 сум мега, бозор 1900 сум нарх кардааст, надодааст. Баррачаи нав. Гӯсфанди нав. Қучқор, а? Қучқор ахтам ё? Quchqor, quchqor. Ана, қучқор будааст, 1900 сум бозор нарх кардааст. Nechi savdo bo'ldi? 12. Ана, savdo шуд 1250. Bozor nima qildi buni? Bozor 8 qilyapti, 8. Sovliq, ha? Ha, sovliq. Ана sovliq moda будааст, 1000 сум мега, бозор 800 сум нарх кардааст. Bulari qandaydan? Bularni, bularni aka 11 da dedim, 9,5 dan qilyapti. Ана 1100 сум, 950 сум бозор нарх кардааст. 1100 сомонӣ будааст инош, 950 бозор нарх кардааст. 2800 deyapmiz. Ана бародарон азиз, гӯсфанди наз калон 2800 сум мега, бозор 2100 сум нарх кардааст. Ахтаму Қучқор? Қучқор, а? Kuchi. 2100 бозор нарх кардааст, надодааст. Нархаш 2800 сум, а? Ана бародарон азиз, иҷода гӯсфандҳои калон ду шаш дона будааст, якҷоя 2500 сомон савдо шудааст. Ҳамаш гӯсфандҳои калон чори панҷо будааст. Якҷоя 2500 савдо шудааст. На бародарон азиз, баррачаҳо 1000 сум будааст, бо арзон мешава мега. Намеша ҳозир 1800 сум бозор нарх кардааст. Намеша 800 сум бозор нарх кардааст. Нархи ино 1000 сомонӣ будааст. На бародарон азиз, бо якта гӯсфанди нав баррача 1600 сум бозор нарх кардааст. 2000 бу нархи nechi pul buni? Ана 2000 сомон, бозор 1600 сум кардааст. Qara, ey, daqiqa. Sovliq, а? Ана бародарон азиз, иҷода дута sovliq 1300, бозор 1100 сумӣ нарх кардааст. Надодааст, нархаш 1300 будааст. Sovliqҳои нав. Ана бародарон азиз, гӯсфанди калон Қучқор чори будааст, 2900 сум, бозор 2300 сум нарх кардааст. Qo'chqori Bog'bonay. Боғбонданmi? Ha. Ha, Боғбондан ekan. Yangabad. Bu nechi pul? Ha? Buni 2000 deyapmiz. Ana inash 2000 somon. Nechi qildi bozor? Bozor buni 18 qilyapti. 1800 bozor narx kardaaст. Bu maydaginachi mana siyola. Maydami? Ha. 100 qilyapmiz. Ana in 1000 so'm budааст. Nechi qildi bozor? Bozor 8,5. 850 so'm bozor narx kardaaст. Bu qo'chqor. Bu. Bu nechi pul? Ey, ketdik. Ketamiz. Bu nechi pul? Bu 1200 so'm qilyapti. Ina 1000 so'm bozor narx kardaaст, narxi 1200 so'm. Shoxtorchi, shoxtor. Ана bu barachai narx 1500, бозор 1600 сум нарх кардааст. Ана бародарон азиз, иҷода сета гӯсфанд савдо шудааст 1200 сумӣ. Ҳар сеш 1200 савдо шудааст. Якҷоя 1200 сомонӣ савдо шудааст. На бародарон азиз, иҷода дута калон 1800 сомонӣ мега, бозор 1450 сум нарх кардааст. Ина савдо дора, 1450 бозор нарх кардааст. 8 сум олида. Ина 800 сум барраша савдо шудааст. Харидааст 800 сомон. Кучқоранд? Урғочи мода будааст, 800 сум харидааст. Бародарон азиз, ҷада ҳамаш як нарх 1000 сомонӣ бо арзон мешудааст. Bular savdo bo'ldi bular, Hojibo? 19-20. Ana, иҷада дута гӯсфанд барраша савдо шудааст 1920 сомон. Ҳар душ якшоя. На бародарон азиз, иҷада гӯсфандҳои калон 1800 сомонӣ мегӯянд. Бозор 1400, 1500 нарх кардааст. Не чӣ қилди бозор? Ина 1100 сум, бозор 1000 сум нарх кардааст. Ина 900 сум. Бозор nima qildi buni? Bozor nima? Ина бозор 700 сум нарх кардааст. 900 мега бозор 700 chiqaradi. 1200 deyapsizmi? Nechi deyapsiz bular? Ина иҷода дута баррачаи нағз 1200 сум мега, бозор 1050 сомонӣ нарх кардааст. Ана 400, 500, 600 сума. На бародарон азиз, баррачаҳо 1200, 1000 сум бозор нарх кардааст, надодааст. Ана баррача 800 сум, бозор 700 сум нарх кардааст, надодааст, нархаш 800 сум будааст. Ана бародарон азиз, ида гӯсфандҳои нағз 1800 сум. Були nechi pul? Инаш 1700 сум будааст. 1700, 1800. Bu tomonlar nechidan? И тараф 1200 сум будааст. 1200. Nechi xil bozor bilan? 11. Ana бародарон азиз, иҷода дута серка 1200 сум, бозор 1100 сум нарх кардааст. Nechi qilyapti shularni bozor? Бародарон азиз, иҷода sovliq калон 1400, 1500 сум будааст. Якташ 1400, якташ 1500 сум. Bir joy degan. Ana бародарон азиз, иҷода sovliqho нағз дута 1500 сомонӣ будааст, ҳар душа якҷоя 2600 сум бозор нарх кардааст. 1500 сомонӣ мега, якҷоя ҳар душа 2600 сум бозор нарх кардааст. Ана бародарон азиз, гӯсфанди биг'iz 1000 сум. Бозор 850 сум нарх кардааст. 1000 сум мега биг'iz будааст бу. 850 бозор нарх кардааст. Ана бародарон азиз, баррача савдо шудааст 600 сум. 600 сумга харидааст. Ана иҷода дута буз, якта 600 сум, ин майдаш 550 сум будааст. 550, 600 сум. Savdo bo'ldimi? 2000 ga bermayaptilar. Ana иҷода дута серка ҳар душа якҷоя 2000 сомон бозор нарх кардааст, надодааст. Begijon, menga non qoladigan bo'lsa, arzon aytsalar ham o'laman. Ana ularning non bor edi, lekin bular Нархаш 1500 сомон будааст. Shu menga qara, ikkoviga 2000 so'm ol, qo'shib Mana non ko'rma, bitta 50 so'm bersa beraman o'sha. Hozir chek beraman, bozorga olib boraman. Yana 1000 tavallo qilaman, narsa qilaman. Qo'shib olgin. Qo'shgin, mayli tavakkal. Bering gashti bozor bo'ldi. Uning ko'k ziyoni, mana bu ko'k ziyon, mana bundan bir 50 so'm bo'lsa o'sha yeydi. Biz ham qo'shib. Yo'q. Bojon. Endi aqlga Bering, ey, berib yuboring. Shoh menga katta E, siz 21 dedilar. nima desangiz deyaverasiz. Mana 2000 sana bo'ldi. 21. O'z kissamga 30 so'm pulim qo'l, chek beraman, go'r beraman, ushla. Sana 100 so'mni ham ko'rmagansiz. Begijon, biz ham xizmat qilamiz. Bir kunlik qilma. Biz ham xizmat Sotding ana ularni taran qilib, ma, ushla. Ol pulni sana ol. 100 so'mni ham yetti o bozor olib borsang 50 so'm xarajoting bu. Borasan yana uyqudan qolasan, unga elanasan, bunga elanasan. Nima qilib? Ma. Bo'ldi. Ана савдо шуд. Ҳар душ 2000 сомон савдо шуд. Якча.